ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои ҳамешагии канали Автотв, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан, мардуме ки айни ҳол маро тамошо кардесен, салом ва дуруди худо баҳри шумо як маротиба дигар мерасонам. Дӯстон, дар навори имрӯза чӣ аст? Якта замин астай, хона дар Душанбе, квартира дар Душанбе бардору, якта дигар дар Кӯлоб. Қисса кӯтоҳ, мақсад олӣ, яъне ки навор хуб мешавад, тамошо кунед бардору, ай рӯи комменти хитонай. дӯстон, барои реклама кардан метавонед ки ҳатман муроҷиат кунед мисли ҳамин инсоно. Дар наворҳои баъдӣ насиб боша мегирам, хона бошин, замин шумораам эълон мекунам. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз кишад тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оид ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кӯлоб, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликӯл, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Савдо ТВ занг зада рӯй кунед, иншоалло ба зудӣ бортон дӯстон азиз мерасад. дӯстон, мегзарем ба эълони якуми имрӯзамон. эълони якумон чие? Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Кофарниҳон, лаби дарё. Акамо дина равон карда имрӯз пешкаш шумо мегардам дӯстон. Обши 4 сотиқ замин дорад, 3 комнатаи дигар. 230,000 сомонӣ бардоро. Нархаш 230,000 4 сотиқ 3 комната. Шуд канесе бардоро. Ина марҳамат рақамаи русӣ ва ҳам дастӣ якара мондагиам +7 охириш 99 94 WhatsApp ҳаст дарами ва охириш 94 94 ва 903 анаида бошад дӯстон, телефони дастии тоҷикия. ишам кор мекунад. Времекаш ҳасте бардоро. Забор маҳкам кардагӣ ад душияне. хона хуб ҳолати худашта, яъне ки арзанда, состоянияш нормални, наздики мактаб. Документҳо ҳама ҳаст, яъне ки 100% обу свет доимӣ, проблема намеша. Марҳамат, касоне ки аз шаҳри Ваҳдат, деҳаи Кофарниҳон мақсад хонахар бошед, ҳатман акада занг. ба эълони сеюм мегзарем дӯстон. эълони сеюмон чие? Квартираи фурӯшӣ ки бар мо равон кардан, ки ман имрӯз пешкаш шумо мекунам бардоро. дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар 10 ошиёна, худи дом 12 ошиёна агай бардоро. иборат аз 12 ошиёна. 385,000 сомонӣ. домои хитои бозоре бардоро. ангушта дидеста боша, агар галочка мондаро амҷода ҳамо комната, яъне масоҳатш обши 53 метри квадратӣ ба ҳисоби коробка айни ҳол 53 метри квадратӣ 2 комната мешавад. рақам 988 82 50 60 WhatsApp яка ва ҳам дастӣ марҳамат акада занг бизанен, агар ки конкретни харидор бошед. 385 таш гуфтасай, неки точкаш зури бадай. ба эълони чорум мегзарем. якта агар хона дар маҳаллаи Фирдавсӣ, яъне ки тарафи Навкан меган дӯстон, ҳам тарафода дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Фирдавсӣ иборат аз 4 дархона ва 6 сотиқи дигар замин дорад. падвал ҳам дорад, 5 ба 3 падвалаш. хонара 3 сол пеш сохтагӣ мега, неки айни ҳол худмон зиндагӣ накардем. симент блок бо ай пушташ бардоро, ба ғишти лоӣ кардагӣ хонара. 350,000 нархи хонара гуфтеса. ин хона айни ҳол дар Кӯлоб аст. рақамаи русӣ ва ҳам дастии русӣ акамон дами ҳам WhatsApp дорад ва ҳам имо Telegram. рақама +7 919 994 36 97 дӯстон, WhatsApp яка ва ҳам дастӣ. падвал дора, падвалаш 5 ба 3. ба семен блок ай пушташ ғишти хомқатӣ ба ғишти лоӣ кардагӣ бардоро. наздикиш да мактаб, беморхона, масҷид ҳаст. аз ҳисоби обу свет, яъне ки танқисӣ намекашен. документош 100% дӯстон, 4 дар хона ҳай. сеташ 5 ба 3. агар маъқултон бошад, марҳамат акада занг бизанед. ҳисоби ҳаммомаш бардоро, яъне ки ҳаммомаш айни ҳол тайёр кардагӣ нест. барое ки ин хона айни ҳол ремонташ нав бучид бигем. агар касе харидори ҳақиқи айнуми канали Автотв ва Савдо ТВ занг бизанад бардоро,
бо насиб боша шумода арзон мекунам мета. Эълони панҷум мегзарем. Эълони панҷум замини фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Гулафшон. Пештараш Ҳайтак мегӯянд дӯстон. номи пештараш яъне иборат аз 6 сотиқ замин, замини холия. 40,000 нархи замин гуфтесай бо арзон мешавад. рақам +7 996 568 2131 WhatsApp яка ва ҳамдасти марамат акада занг бизанем. свет дора, обам ҳаст, мардуми зиндаи кайсан. ҳамвор, мактаб, масҷид 150 метр дуртар. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ҳастай. гирдванаш яъне ки ба сетка маҳкам кардага балро. район 13 километр роҳ. аз ҳамин райони ноҳияи Файзобод 13 километр аз инса ҳастай бардоро. намарҳамат касе ки харидори ҳақиқат 40,000 гуфтесай. бо муомила мекуна қаттон 6 сотиқи замине. баги бардор агар ягон сохтмон дошта бошӣ на мардум ҳам ҳамҷан рӯзшон гузаштесай мақсад. мегзарем ба эълони шашум. квартираи фурӯшӣ дар душанбе назди бозори ҷалҷам. як комната дар сеюм ошёна ин ҳол худи хона қарор дорад. обши 27 метри квадратӣ. бовар кунед нарх наош беҳад қимат. 350,000 27 метри квадратиро гуфтесай. рақамо 210 16 116 WhatsApp асай дами ва ҳам дасти яка. иборат аз як комната. худи ҳамин дом 4 этажаи бардоро 27 метри квадратӣ. айтак бигирам агар 23,7 плюс балкон хати 27 мешавад. харидор яқӣ занг мизана мега аз наздик бо бия бинем мунасиб боша арзон мекунаш мода. дӯстон расидем ба анҷоми барнома. бари менато як донаи лайка фаромӯш намекунед. меҳмоно ҳатман дар канал обуна шед. барои реклама кардан метавонед муроҷиат кунед. дар навори баъдӣ мисли ҳамисона эълонш мекунем. боқӣ дар паноҳи худо бошед то наварҳои ояндаи худо яру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.